духтаро. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастем, тансиҳат ҳастем, хонобод ҳастем. мо имрӯз қати зани ҳеварам чархзанӣ биромадем. Устоника торгови центра шумо дар нишонсиям. о ҳама каса даб берунан. ман 4 этаж биромадам. одам магазинам. торгови центри рости ман дар иҷа якум борам. чихе ҷои хушрӯ. ман ҳамин ай дастаи кора ягон ҷо гаштам наметонам. мо ясфка кор мекунем, ясфка хатной дорем. ҳамон ясфкамона мием хов мекунем. рости ягон ҷо биромада намешавад. нав инава хатной гирифтем. нарафтем ҷои кор. гуфтан то 11 январа метавонӣ дига бигарди, наёи кор. бовар кунед ҳамин хурсанд шидам. имрӯз ина фақат гашта истам. ҳози зани ҳеварам шавҳари ман ҳамашон магазин биромаданд барои сару либос харидан барои гудакошонам. ман торгови комплекс омадам. ина духтаро мо магазин даем, магазини пӯшока даем. ман дар ҳамин магазин кор кардагиам. 5 моҳ 6 моҳ кор кардам. ҳамин пӯшокура таҳ када мегаштем. вешилкомона ҳамин хеле мекунем. ина баъди мо рафтан коргаро чихе кор мекардем. порядка нест. ина ҳамин хеле таҳ мекардем пӯшокура. рост хай ҳози аҳамият наметодем. даиҷа ина женский ночнушкао ям хушрӯ будай лекин ина иҷада детский магазин. ина ма дар ҳамин қамақулай ҳамин магазин леки тобистон буд. корам беҳад иҷа гарм буд. кор кардан наметонистам. ина барои духтарчои майда юбкои фасон. ҳози афсӯс ки кӯдаки ман дар иҷа нестанд. набоша ай ҳамин магазин ҳар чиш мехаридам мепӯшондам. 2 сола кӯдакома ман надидам. кӯдаком дар тоҷикистон насиб боша ҳамин раҳоҳои шаванд меёрам. ина духтаро дар упарайра ҳам магазини дикси будай. баъд дар и парама магазини диксиай. и чихе дая ҳамин рӯпаро магазини диксиай. ман ҳайронам. мумкин хай уш кор намекарда боша. ина иҷа рӯпару да ина гостиница юбилейняй. лаба бибием даҷон. биё ина иси қати биё рахқати биё. ида дадаш сапаги чейни дилша нагирифт. камтара қар кардагиай. настроениш нест. ина имшаб иё мерафтам соати 11 шавда 11:20 самолет мепарида сини Қирғизистон. билето беҳад қиматам. бибиам даҷон биё. билето қимат. хайё маҷбур гирифтан рафта истам. ман шавҳарам намерем барое ки кор карда истем. ман документ карда истам рафта наметонам. ин духтарчаи зани ҳеварам номаш биби ҳамида ҳай. биби ҳамидаҷон чени духтари ма ҳай.
20 рӯз ҳардушон фарқ доранд. Қати духтарчаи ман баъд зани ҳеварам қати ҳардумонам тӯймона 20 рӯзи фарқ дорем. аввал мара овардан, баъд очаи биби ҳамидар овардан. 20 рӯз ина гудакомонам 20 рӯз фарқ дора. худмонам ам хе рӯзи тӯймонам 20 рӯзӣ. насиб боша ё пеши фарзандон мераванд, як шаб меистанд, қатиш бозӣ мекунанд. ман бишинам. Дастат хунук нахӯра бо бибиам да.